салом алейкум дӯстони азиз, ҳаматон сеҳат саломат бошед, ҳамеша дар паноҳи худои меҳрубон бошед, ҳамеша роҳатон кушодаву умратон дароз бошад ва ҳамеша умратон хуш гузашта бошад. ва инак як шеъри сафедро аз фуруғи фаррухзод баҳратон қироат мекунам. аҷаб сабри худо дорад. агар ман ҷои ӯ будам, ҳамон як лаҳзаи аввал ки аввал зулмро медидам аз махлуқи бевиҷдон, ҷаҳонро бо ҳама зебоию зиштӣ ба рӯи якдигар вайрона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, ки дар ҳамсоягӣ садҳо гурусна чанд базми гарми айшу нӯш медидам, нахустин наъраи мастонаро хомӯш он дам бар лаби паймона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, ки медидам яке урёну ларзон, дигари пӯшида сад ҷомаи рангин, замину осмонро вожгун мастона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, на тоат мепазируфтам, на гӯш аз баҳри истиғфори ин бедодгарҳо тез карда пора пора дар кафи зоҳиднамоён сабҳаи саддона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, барои хотири танҳои як маҷнуни саҳрогарди бесомон ҳазорон лайлии нозофаринро кӯҳ ба кӯҳ оварда девона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, ба гирди шамъи сӯзони дили ушоқи саргардон саропои вуҷуди бевафо маъшуқро парвона мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, ба арши кибриёӣ бо ҳама сабри худоӣ, то ки медидам азизи нобаҷоӣ ноз бар як нору гардида хорӣ мефурӯшад, гирдаш ин чархро ворона бесаброна мекардам. агар ман ҷои ӯ будам, ки медидам мушавваш орифу омӣ зибарқи фитнаи ин илми оламсӯзи мардумкӯш ба ҷуз андешаи ишқу вафо маъдум ҳар фикре дар ин дунёи пурафсона мекардам. чаро ман ҷои ӯ бошам? ҳамин беҳтар ки ӯ ҷои худ бинишаставу тоби тамошои тамоми зишткориҳои ин махлуқро дорад. вагарна ман ба ҷои ту чӯ будам? як нафас одилона созиш бо ҷоҳилу фарзона мекардам. аҷаб сабре худо дорад. аҷаб сабре худо дорад.